Салом, дӯстон, хушомадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо видео обзор. Мо дар шаҳр Новосибирск, анаминҷа Хилокский рынок мегӯяд, круг. Анаминҷа дукони мо, духтаро, аминҷанда, анамин ду пара магазин, остановка 19. Амин ту лестничка фурдоед, инҷа дукони мо. Марҳамат кунед, духтаро. Дари выход. Дӯстон, хушомадед ба канали ман. Имрӯзи видеои мо видео обзори магазин, чиҳо ҳаст наличие, духтаро. Бисёр дар бораи курто пурсиянд. Сатрако чӣ хелаш монд, чӣ хел намудаша сатрако беҳад бисёр, духтаро, мо бисёр получать кардем. Ман нишон медиҳам ҳозир ай як чет, ки дукони мо ба чизиҳо ҳаст барои фурӯш, духтаро. Аз сатро сар кунам. Инҷа хай косметика, мана аз сатрако сар мекунам. Инҷа детский, духтаро, барои духтарчаҳо. Мана дилак дорако 350 рубли, дилакча дорако, жемчуг дорако 400 рубли, духтаро. Ҳама намудаш ами як ин пешанги видео сатрако бисёриш ҳаст, духтаро. Метавонед ини скриншот кара партоед. Шапкача дорако, калонако. Мана бо ин намудако моям ҳаст, духтаро. Инҳо детский не, инҳо балаквали калонакак 400 рубли. Ана инҳо хоҳед подхиджабник кара пошид, хоҳед, масалан, ҳамту худаша мепошид балаквал кара. Ин тараф амор, духтаро, аморои расцветкаша нигоҳ кунед, чӣ хел аморо, ҳама намудаш ҳаст, цветакош почти. Сиёшам ай, духтаро. Мана инҷанда як тарафаш пардорако, духтаро, ҳама расцветкаша ҳаст. Мана инҷа ба ана хел ромбикча ҳаст, ҳама расцветкаш. Бисёр сатро, бисёр таго, бисёр, духтаро, беҳад бисёр овардаги. Инҷа дилакча дорако, мана звёздочка, ромбик, дилак, анамиҳо ҳама намуд сатракомо ҳаст, духтаро. Ҳама расцветкашу бинед, инҳо звёздочка. Инҷа мана бараш дилакча дорако, расцветкош ҳамиқа. Инҷа завязниҳо, завязничаҳо, инҳо беҳад инҳоям фасони хушрӯ. Ин тарафаш ҳамин ваҳо сатракҳои Фирдавсаша май бенигин дорако, Фирдавс ҳаминҳо. Ин тарафаш рӯмолакҳои вай рӯи хону пошак, таги сатробу пошак 400 рубли, пахтагино. Инҳош однотонный. Инҷо ба ободокҳо, духтаро, ободокҳое ки видео кардем ҳаст, ҳамаш ҳаст. Барои ки мо инҳо бисёр получать кардагӣ. Инҷо ромалакҳое ки готовый буд, видео кардем, 750 рубла. Инҳош 500 рубла, духтаро. Инҷо ромалакҳое ки 300 рубли, 350-и 300 рубли инҳо. 300 рубли, 350 рубла. Мана инҳо шифоновый 550 рубли. Инҳо шарф, инҳо доки сафед барои ҳаҷ мерафтагиҳо, барои модаро сафед. 500 рубли. Румоли калони Турсия. Калон калоно ҳазори инҳо. Мана хел нигиндорако ҳай 700 рубли. Ҳамаш турецкий, духтаро. Ҳамаш инҳо турецкий. Мана инҳо беглазокаша 600 рубли. Мана инҷанда бо ин хел шифончаҳо ҳай барои 450 рубли. Инҷа кнопкаҳо, духтаро. Инҷа шарфҳои тройка. Инҷа шарфҳои гирдаш гипюр дор, духтарако. Инҷа шарфакое ки мана бо инҳо получать кардем мо. Мана хел шифоновый рӯш ҳамиҳо. Мана ин поинаш брошка дорад, манжеташ хафсеку, хел манжет дор кун расцветкаҳош. Инҳои поинаш брошка, румолкҳои сабук, духтаро. Хел брошка дорако. Расцветкаҳои будагиш. Мана боло румол, духтаро, румоло. Ин қатор полный шарф, духтаро. Инҳо шарфҳои таги қуртқаш духтагӣ, остиндор, фақат сафедаш ман мана таги қуртқаш духтагӣ. Инҳо шарфҳои калон. Мана хел шарфҳо моҳай, духтаро, мана бо хел шарфҳо ҳай. Инҷа подхиджабнико, таги шапкачи пошако, подхиджабнико ҳаст, духтаро. Инҷа мана лозимиҳои сафед сиёҳ барои ҳоҷиҳо пошӣ, барои вай пошӣ. Хай сиёҳ 600 рубли. Инҷа ба сӯзанакҳо ҳаст. Инҷа ба мана клей барои шарфҳо ҳаст. Тасбеҳҳо ҳаст, духтаро. Мана инҷа ба румолҳои калон, химаро, духтаро, химарои калон ҳаст. Нахе химаро ҳаст. Ба мана хел жемчугҳои калономо ҳаст. Ҳама расцветкаҳои жемчуги калоном ҳаст. Мана аввал румолҳои видео кунам, баъд либосҳоя. Сатрако, духтаро, мана звёздочка дорако, сета звёздочка ручной работа 600 рубли. Дилак дорако, духтаро. Бо мана ин хел Моҳу хел вай, звёздочка, ана инҳо ҳаст. Мана инҳо ҳай, ҳама намудакош ҳаст, духтаро. Хай, бисёри цветшама дошам ҳай, бисёриш ҳасташам ҳай, духтаро. Неки ҳай, хай, скриншот кура партоед, ма ёфта метиҳам будакши. Мана ҳами цветакош. Ё ҳамаш румолакҳои готовый, духтаро. Сатракҳои малакай ҳамаша нишон додам. Даже ҳамон нишон метиҳам барои шумо, духтаро. Инҳо ҳазорӣ медонтон, инҳо айн шанело ҳай, ҳазори сехел цветаш мондаги, размерош ҳай. Неки якду хай, размераш аз 44 то 50 ҳай. Хай, нависи чи кадомиш бошад, мебинам. Точно намедонам, кадом размерош мондаги. Мана айҳо се намуд ҳай, куртои дароз 900 рубли то 46. Неки ҳо большой мерка, духтаро, материали ҳоям нағз. Инҷо куртича 800 рубла ҳамона меҳо мондагӣ. Мана қадр ва ҳамони куртачи кота. Инҳо 1200 рубли қати почаш, почаш клёшана инҳо. Мана инҷанда бо яктага полотночаҳо мондагӣ, 700-ишамай, 1000-ишамай, размерош калон калон, духтаро. Анам инҷа распродажаҳое ки мондагӣ, якта нимта монанд, мо инҷо мебурем 800 рубли. Рости гап, чӣ кас бо мепурсад, амин уборка кунам, ягон чӣ кунам, аз каладо бо мебурад. На, хай, обрезон када мемонам. Бисёро пурсидагӣ нестам гуфтагӣ, рости гап, барои ҳамин будагӣ чизоя, барои ҳамин реклама кардам. Инҷа алпак, духтаро, жимбиракое ки алпак, инаш короткий 2500, ҳами як штук мондаги. Мана хе дарозо ҳай, 2500-и, мана дунимиҳо дароз, ҳамаш азону поён, духтаро. Размераш а 50 боло мешад, то 56-а мешад, размерои калон ҳозир богамги. Клеткаҳо 1000 рубли, фақат размерои калон мондаги, а 56 боло, 54, 56 боло. Ин қатор куртачаҳои майда, духтаро, аз 42 то 48, мана то болои панҷ хел расцветкаша. Материалаш микровелвет, 2200 рубли. Ё материали шуштан поштагӣ, духтаро. Мана айн куртаҳои калонакакай, то 52 размеро, дарозака, газону поён. Мана панҷ хел цветаша ина. Мана барои духтарчаҳои ёшам. Мана хел спортивничаҳо ҳай. Нигоҳ кунед, чӣ спортивкачаҳои хушрӯ, хушрӯ, қати почаш инҳо. Мана ин ду намуд цветаш ҳаст. Инҳоям барои духтарчаҳои ёшам, то 48 бошака, 42 то 48. Мана расцветкаҳош ҳамаш азону поён бисёриш. Инҳо халатҳои домашний, а 50 то 60 размераш. Ҳозир яхел дига цветаша накушодиам, ба яхел дига пудрини цветашам аст, духтаро. Инҳо вязаныйҳое ки буд, анами ҳашт дона мондааст, анами намудош. Вязаныйҳое ки почкаш кушод, духтаро, почаш кушод, мана хем остинаш кожа, инҳо турецкий. Мана инҷа бо мана инҳо. Инҷа, духтаро, куртаи калон, размери а 50 боло, инҷанда то 60 ҳай, размерҳои калон калонам инҷа. Шумо кадомеш маъқул шавад, скриншот кунед, партоед, размерто нависед, бошад, мегӯям, духтаро. Ҳозир ина ҳар рекиша дона дона нархша гуфта видео кунам, гар бисёр, беҳад бисёр мешавад. Барои ҳамин ман фақат обзор курсам, ки чизеҳо ҳай дукони монда. Калонаиҳо размерош калон, духтаро. Мана хе тройка ҳай, мана хе тройка. Мана распродажныйҳо фақат сиёш мондаги ҳай, ҳама размераш 1200. Инҳо двойкачаҳо, инҳо 3000, тройка, инҳош 2200, духтаро. Инҷа ба чизеҳо ҳай, духтаро. Мана без вай, алпак, жимфир, алпак, духтаро, 2500 алпакҳо. Инҳо вязаный почадор, 2700. Безрукавкаҳо размеро 46-у неки маломерка, духтаро. Ин ду тарафа пошта мешудагӣ, инҳо ду тарафа пошта мешудагӣ, духтаро. Поплинако 1400, қати почаш, барои рӯи хонапошӣ. Инҷош ҳамаш кнопочный, хушрӯ, васе васе як духтагӣ. Материалаш поплин, 1400-и, духтаро. Чор хел расцветкаш ҳаст. Мана қати почаш, почашки, почашам калон калони хушрӯ духтагӣ. 800 рубли куртачаҳои бепоча инҳо. Инҷа ҳамин, духтаро. Мана инҷа ба чӣ хел куртаҳо ҳай, нигоҳ кунед. Мана двойкачаҳо қати почаш, 2500-и, двойкачо қати почаш. Мана ин хел цветаш ҳай, коричневый ҳам қати почаш. Мана хел курта ҳай, размери размеро 48, 50-ш мондагӣ. Мана хел жилбабо ҳай, се хел, се чор хел цветаш, қати юбкаш. Мана инҳо ҳай, куртаи дароз, коричневиш куртачая инҳо. Мана безрукавкаҳои дароза мондаги, размеро а 50 то 60-а. Зардаша, сиёша, пишта Шанел, духтаро. Шанел навистаги пишташа. Шанел. Ҳаминҳо ҳай, духтаро. 2400. Куртаҳои двойка, духтаро, хати почашинҳо размераш то 52 меравад, 52 ҳош то 54 мешавад. Се хел цветша ина материалиҳо микро велвети назиҳо, ҳамаш новинком, духтаро. Видеоям накардем қати почашинҳо. Инҷа ҳамаш двойка, духтаро, ҳамаш инами қатори мо ҳамаш двойка. Куртаҳо беҳад бисёр, кам не, бисёр, духтаро. Бисёро мегӯяд, чиқа боз видео накарди ё шумо фақат сатр мефурӯшед? Не, духтаро, ҳамаша мефурӯшем. Мана куртаҳо намудаш, ки ҳамаш инҳо хел двойка, духтаро. Двойкачо мана пешаш тугма дора, қадаш дароз, аз оно анча поён, духтаро. Ҳанам инҷа ҳамаш двойка, духтаро, ҳамаш двойкачаҳо. Инҷа курта, инҷа трёхнитка начос доро. Мана инҷаҳо куртаҳои дарози костюмдор, духтаро, мана костюмдоро. Инҷанда нарядныйҳо, мана велюри, инҷаш хе каботак шифонови, мана хе костюмдороҳо, мана кожа остинаш короткиша, мана сабзаша, мана хеле курти дарозашомдаги, духтаро. Мана хе костюмча дорако ҳай, оверсайз костюмаш. Уже ҳозира сезони, уже баҳор ба ҳамиҳо куртаи микровелвет, поплиномо ҳай, духтаро. Мана духтар, поплинако мо поплин ҳай мекушоем, духтаро. Ма однотонный поплино. Поплино размераш калон, духтаро, 56, 58, 60 барои занакои буз бала беҳад хушрӯ, духтаки. Мебинед, посадкаши бинед чӣ қадр, размераш 58 ки занакои буз бало, буз бало, фар бечоба, беҳад наз. Ин цветша, ин цветша сафедомо фақат анам инҷа мондаги, духтаро. Инҷанда ба инҳо ҳай поплинако. Мана поплино дуҳазорӣ. Инҷа микровелвет, духтаро. Инҷа размери майда, 44 то 52-я. Инҷа калон, духтаро, 50 то 58-ша. Инҷа спортивныйҳо, духтаро, мана ҳамаш ҳай спортивныйҳо, духтаро. Мана спортивныйчаҳои хушро дуи дусад. Мана хел куртичаҳои хел парпарак барои духтарое ки дуҷонак, ҳомиладор, яъне пешаш замок. Мана хел спортивкачаҳои хушрӯ ҳай, духтаро. Инҳо ҳамаш дароз, духтаро, бепойча куртичаҳои дароз ҳамаш. Инҷа хай ҷоҳомо камтар танг будан, ба дур пишт гирифта видео намешавад, духтаро. Борик будан, ба пуштар видео кунам гум, вай не гирифта нашуд анамин. Вот они такие. Мана инҷа хайку шарфку, румолако, косметикаҳо, духтаро. Мана кремаи тональный 350, 450, пудраҳо 350-и. Мана кадомеш маъқул шавад, скриншот кунед, партоед, нархоша аниқ мегӯям, духтаро. Барое ки гуфтам ки просто видео обзор кардам, чтобы мегузан чизеҳое ки ҳаст, духтаро, наличие. Одаме ки меомадагиҳо, чизе ҳаст, равем, мегӯянд. Манами видео обзор бинто, марҳамат. Помадаҳо, тушай, помада, тени хушрӯ ҳай, духтаро. Бо мана хел тени фасон ҳай, хел наборчаҳо ҳай, тени қошдухе мужской, собун, шампун, тампон, духиҳои женский, духтаро, беҳад бӯҳош нағз. Духиҳо ҳамаш пробнико кушода мондагӣ, духиҳои нағз, духтаро. Мана магазини мо сахт калоне, духтаро. Баъзе мумкин видео ва ҳами калон, ҳаминҷои видео мехоҳи, ҳаминҷои видео, дига ҳеҷ ҷой не, духтаро. Бисёро худи видео ба калон ғалтид, не, калон нормальный боли мене. Ҳаминҷа мана роҳгард, анамин двойка, мана курта восун дароз, мана инҳо инҷа даруномо, берунаша хай нишон додам. Мана инҷа носки мужской, духтаро, барои хай мардикоям камтар носки оварда мондагӣ, дига ҳечи нест, фақат носки. Мана инҷа женский носкиҳо, духтаро. Носкиҳо ҳамаш носкиҳои туркан, беҳад нағз, 75 рубли носки. Инҷа, духтаро, нижнее бельё дукончаҳо мо инҷа бараш ани ман дуконча нижнее бельё, духтаро. Нижнее бельё ҳама размерҳо ҳай. Инҷаҳо яктага, духтаро, инҷаҳо комплект. Аз нижнее бельёам рости камтар мондагӣ, иншоалло бо получать мекунем. Инҳо размерҳои калон, духтаро. Инҷа мана инҷа ҷудои детскийча камтар. Ҳама ваҳомо ҳай, ҳама чиза ростӣ меёбед, фақат ки обувь нест, тамом, дига ҳама ваҳомо ҳай. Ҳама чиз ҳай, духтаро.